31 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳраки донишҷӯёни Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон маҷмӯаи муосири варзиширо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маҷмӯаи варзиширо ки дар оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим муҳим мебошад, ба хотири истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд намуданд. иншоот бо маблағгузории ҳукумати мамлакат аз ҷониби муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби 6 ширкати сохтмонии ватанӣ дар масоҳати 17406 метри мураббаъ сохта шудааст. лоиҳаи маҷмӯаро ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ лоиҳакашӣ ва ҷустуҷӯӣ саниосб бо дар назардошти талаботи замони муосир ва мутобиқ ба стандарти байналмилалӣ тарҳрезӣ намудааст. дар рафти сохтмон бештар аз 350 нафар сохтмончони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардидаанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маҷмӯаи муосири варзишӣ 70 нафар мутахассиси соҳаи варзиш ба ҷои кори доимӣ таъмин гардид. ҳуҷраҳои кории кормандон бо лавозимоти зарурӣ таъмин буда, барои онҳо шароити мукаммали корӣ мавҷуд мебошад. маҷмӯа бо усули муосири меъморӣ қомат афрохта, аз лиҳози имконият ва шароити мусоиди машқу тамрин беназир мебошад. бо шарофати истиқлолият варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз ба рӯз тараққӣ ва инкишоф ёфта истодааст. варзишгароне ҳастанд дар донишгоҳи мо ки дар сатҳи мусобиқаҳои байналмилалӣ маълуму машҳуранд ва рӯз то рӯз майлу рағбати шавқати онҳо нисбати варзиш зиёд мешавад. дар донишгоҳ 16 мураббӣ ва самтҳои гуногуни варзиш кор бурда истодаанд. маҷмӯаи варзишие ки ба ҳамаи стандартҳои ҳозира ҷавобгӯ ина дар донишгоҳи мо сохта шудааст ва аз ин рӯ мо сар карда аз ин маҷмӯа самаранок мо истифода бояд барем. мо кӯшиш мекунем ки боз ҳам барои рушд ва инкишоф ёфтани варзиш дар донишгоҳ саҳми худро гузорем. маҷмӯаи муосири варзишӣ аз 4 қисм иборат аст. дар қисми аввали иншоот ки аз 3 ошёна ва таҳхона иборат мебошад, толорҳои аэробика, сақобозӣ, шоҳмот, ошхона, бунгоҳи тиббӣ, толори маҳси бадан, ҳамчунин осорхонаи варзишии донишгоҳ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасонро ҷой додаанд. дар қисми дуюми бино бошад, толори умумии варзиш бо навтарин таҷҳизот ташкил гардидааст. дар таҳхонаи ин қисми иншоот толори вазнбардорӣ ҷойгир аст. дар толори вазнбардорӣ навтарин таҷҳизот барои обу тоби бадан мавҷуд мебошад ва шароити машқу тамрин низ мукаммал фароҳам гардидааст. масоҳати толори умумии варзиш дар қисми дуюми маҷмӯаи муосири варзишӣ 4320 метри мураббаъро дар бар мегирад. ин толор барои баргузор намудани намудҳои варзиши волейбол, баскетбол ва футболи хурд пешбинӣ шуда, дорои 980 ҷойи нишаст мебошад. дар ҳамин ҷо ҳамчунин маркази радиошунавонӣ бо ҳуҷраҳои техникӣ ва амборхона ташкил намудаанд. қисми сеюми маҷмӯа аз толори гимнастика ва толори хурди умумии варзиш иборат мебошад. масоҳати умумии ин қисми иншоот ба 2592 метри мураббаъ баробар аст. толори хурди умумии варзиш ки дар таҳхона ташкил карда шудааст, дорои шароити мукаммал барои машқу тамрин кардан аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш аз қабили гӯштини миллӣ, ҷудо, бокс, карате ва муҳорибаҳои тан ба тан мебошад. бунёд гардидани чунин як маҷмӯаи варзишӣ дар донишгоҳи миллӣ ин боиси ифтихори ҳар як донишҷӯ ва варзишгар аст. моро зарур аст аз ин имконият самарнок истифода барем. ман секарата чемпиони ҷаҳон ҳастам ва чемпиони ҳашкарата осиё, аврупо, амрико ҳастам. дар ки бисёр аз шаҳр хеле сафари зиёд кардам, дидам. ин шароите ки имрӯз шумо мебинед, ин хеле барои ҳар як варзишгар, барои ҳар як ҷонисҷӯ ин боиси ифтихор аст. фикр мекунам аз ин фурсат онҳо истифода мебаранд. дар ин шароите ки муҳайё кардан барои ҳар як донишҷӯ варзишгар мо бояд истифода барем то ки парчамбардори ватани азиз бошад.
ҳавзи калони шиноварӣ дар қисми чоруми маҷмаи муосири варзишӣ ташкил шуда, масоҳаташ 4320 метри мураббаъ мебошад. Паҳноии ҳавзи шиноварӣ 21 метр ва дарозиаш 50 метр буда, аз 8 қатор ва 732 ҷойи нишаст иборат аст. шароити фароҳамгардида дар ҳавзи шиноварӣ ба стандарти байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад. ҳамзамон дар ин қисмат толорҳои гуногуни хизматрасонӣ ҷой дода шудааст. дар ҳар як қисми иншоот ҳуҷраҳои ёрирасони мардона ва занона аз қабили ҳуҷраи либосивазкунӣ, дастшӯӣ, ҳаммом ва ғайра мавҷуд мебошад. низоми техникӣ, мутадилгардонии ҳаво ва гармидиҳӣ дар маҷмаи муосири варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон таъмин аст. барои гузарондани дарсҳои назариявӣ ҳуҷраҳои алоҳидаи барҳавои муҷаҳҳаз бо воситаҳои зарурии техникӣ ташкил гардидааст. дар маҷмаъ завқмандон имкон доранд ба машқу тамрин ва омӯзиши намудҳои зиёди варзиш машғул шаванд. имрӯз дар баробари оне ки Донишгоҳи миллӣ ҳамчун як минбари бузурги омода кардани мутахассисони соҳаҳои гуногуни кишвар ба ҳисоб меравад, барои тақвият додани соҳаи варзиш маҷмаъаи бузургтарин бо тамоми шароит, бо тамоми имконият аз ҷониби пешвои миллат ифтитоҳ карда шуд. дар ин даргоҳи илму маърифат имрӯз 254 нафар варзишгарон таҳсил мекунанд ки онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ нуфузи кишвари азизамонро баланд мебардоранд. зиёда аз 25 000 нафар донишҷӯён дар ин даргоҳи илму маърифат таҳсил мекунанд ва барои боз ҳам омавият кардани варзиш, барои омода кардани варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ бисёр ҳам як иқдоми наҷиб аст ки варзишгарони мо барои ин шароит, ин имконият ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алал хусус ба пешвои миллат изҳори миннатдорӣ баён мекунанд ки чунин як шароити хуб барои мо ҷавонон, барои варзишгарон имрӯз фароҳам оварда шуд. атроф ва дохили маҷмаъ бо камераҳои мушоҳидавии баландсифат назорат карда шуда, системаи равшанидиҳӣ ва мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати толорҳо ба талабот ҷавобгӯ мебошад. дар атрофи иншоот гулу дарахт ва бутаҳои ороишӣ шинонида ҳудуди шаҳраки донишҷӯёнро сабзу хуррам намудаанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷоми босифати корҳо ба сохтмончиён изҳори миннатдорӣ намуда, масъулони донишгоҳро муваззаф карданд ки имкониятҳои мавҷударо самаранок ва оқилона истифода баранд. сипас президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаи бунёди маркази саломатии шаҳраки донишҷӯён ва хобгоҳ барои кормандону омӯзгорони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон шинос шуданд. тибқи лоиҳа маркази саломатӣ аз 3 ошёна ва таххона иборат буда, он дар масоҳати умумии 2336 метри мураббаъ сохта мешавад. дар маркази саломатӣ имкон фароҳам меояд ки дар як вақт ба 300 нафар хизмати тиббӣ расонида шавад. маркази саломатӣ бо дар назардошти талаботи муосири соҳавӣ бунёд хоҳад ёфт ва барои муоинаву муолиҷаи омӯзгорону кормандони донишгоҳ шароити зарурӣ фароҳам мегардад. инчунин маркази саломатӣ ҳамчун пойгоҳи факултетҳои тиббӣ, фарматсевтӣ, химия ва биология истифода бурда мешавад. дар асоси лоиҳа хобгоҳ барои омӯзгорону кормандони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон 12 ошёна буда, аз 118 хонаи истиқоматӣ аз 1 то 3 ҳуҷрагӣ иборат мебошад. хонаҳо бо усули муосир сохта мешаванд ва барои истиқоматкунандагон шароити мукаммал ташкил хоҳад шуд. намои берунаи бино бо истифода аз санъати меъмории миллӣ оро дода мешавад ки ба ҳусни шаҳраки донишҷӯён зебоии дигар зам менамояд. бунёд гардидани боз як хобгоҳи нав дар назди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон боис мешавад ки барои омӯзгорону дигар кормандон шароити хуби зиндагӣ фароҳам ояд ва ин омил дар беҳтар гардидани сатҳу сифати таълими донишҷӯён заминаи мусоид фароҳам меорад. маркази саломатӣ ва хобгоҳ барои омӯзгорону кормандон дар доираи лоиҳаи сохтмони навбати дуюми шаҳраки донишҷӯён бо маблағгузории Донишгоҳи миллии Тоҷикистон аз ҷониби ширкатҳои сохтмонии ватанӣ бунёд карда мешавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сохтмончиён ва дигар масъулон назорати сифати корҳои сохтмониро талаб намуда, онҳоро барои дар муҳлатҳои муайяншуда ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода додани иншоот вазифадор карданд.